Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом алейкум дӯстони азиз, ин аст нашри навбатии барномаи футгол дар канали GOL.TJ. Бозингари ҷавони дастаи мунтахаби Голландияву дастаи Аякс ахир хоҳиши Роналдуро иҷро карда ки ба Ювентус омад. Дина дар инстаграми Ювентус як видео биромад ки дар уҷа Делик тарафи мухлисои Ювентус салом рӯй мекунад ва мегӯяд ки ай омадагиш хеле шод аст. Хотиррасон мекунем ки барои ҳамин бозингари 19 сола бяконьери 70 миллион евро доданд. Тоттенхем мехоҳад бозингари пешинаи хича баргардонад ва чӣ хеле ки шумо фаҳмидед, гап дар бораи ГАРЕТ БЕЙЛ меравад. ӯ рӯзако хабар биромада ки Тоттенхем дар Реал барои ГАРЕТ БЕЙЛ 60 миллион евро пешниҳод кард, лекин оилики солонаи бозингара дода наметавонад. Дар ҳолати баргаштани Бейл оилики ӯ тақрибан 9 миллион евро мешавад. Бозингари Тоттенхем Киран Триппиер ба Атлетико Мадрид гузашта истай. Ай рӯи хабарҳо гузариши ӯ аниқ шидагиай, барое ки пешаи Мадрид рафтанаш бозингар ҳамроҳи ҳамаи бозингарҳои Тоттенхем хайрихуш кард. Нархи гузариш тақрибан 25 миллион евроро ташкил метиҳад. Сериали Гризман ба охир расида ки сериали Неймар ҳолиам давом дорад. ПСЖ дар Барселона бо отказ кард. Барселона ба эвази Неймар Филип Каутиньову Ракитичу болои 40 миллион евро пешниҳод кард, вале ПСЖ тоза 222 миллион еврое ки барои Неймар додагӣ буд мехоҳад баргашта ай Барселона бигирашон. Боз як сериали дига ба номи гузариши Погба ба Реал Мадрид. Шефои Манчестер Юнайтед баъде ки фаҳмиданд ки Реал Мадрид БЕЙЛа фурухтестай, барои Погба 200 миллион евро пурсидастанд. Оё ҳамин дута сериал ба охир мераса ё не? Но гуфта намонад ки барои Килиан Мбаппе ПСЖ ай Реал Мадрид махсус 200 миллион евро пурсидагӣ буд. Ба фикри ман Мбаппе ба нархи 200 миллион евро ай Погба да состарай, барое ки ҳам ёштарай, ҳам фоидаша бисёртар мерасонад даста. Шумо боша фикрои худтона дар комментариё бинависен, подписаться кунен, лайка биҷиқен, колокольчика биҷиқен. Ба ҳамин барномаи мо ба охир расид. Ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед бародарон. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.